донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ҳамчун муассисаи таҳсилоти олии касбӣ бо мақсади амалӣ намудани сиёсати давлатӣ дар соҳаи маориф ва омода намудани мутахассисони баландихтисос барои соҳаҳои гуногуни иқтисоди ҷумҳурӣ доимо дар ҷустуҷӯ ва татбиқи роҳу усулҳои самараноки баланд бардоштани сифати таҳсилот ва такмили ҷараёни таълим мебошад. донишгоҳ фаъолияти таълимию илмиро дар зинаҳои зерин амалӣ менамояд: таҳсилоти миёнаи умумӣ, зинаи аввали таҳсилоти олии бакалавриат, зинаи дуюми таҳсилоти олӣ магистратура, аспирантура, докторантура ва доктор PhD. донишгоҳ ҳамчун маркази илмию таълимӣ дорои 4 факултет, 18 кафедра, донишкадаи иқтисод ва савдо дар шаҳри Хуҷанд, литсей, маркази тестӣ, маркази омӯзиши забонҳои хориҷӣ, шуъбаи таҳсилоти фосилавӣ, шуъбаи такмили ихтисос, таҷрибаомӯзӣ, маркази технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ, парки технологӣ, озмоишгоҳи маҳсулоти хӯроки омма, озмоишгоҳи молшиносӣ ва муоинаи молҳо, китобхонаи илмӣ ва электронӣ, матбааи хурд, корхонаи хурдидӯзандагӣ, толори варзишӣ, хобгоҳ барои донишҷӯён аст. дар шуъбаҳои рӯзона, ғоибона ва фосилавии донишгоҳ 5046 нафар донишҷӯёни ватанӣ ва хориҷӣ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. боиси ифтихор аст, ки донишҷӯёни донишгоҳ тӯли солҳои охир дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ғолибият ба даст оварда, нуфузи донишгоҳро боз ҳам боло мебардоранд. ҳамчунин фаъолнокии онҳо дар корҳои ҷамъиятии сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ дошта басо назаррас аст. донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дорои заминаи моддию техникии замонавӣ буда, дар раванди таълим беш аз 330 нафар омӯзгор ба таълиму тарбия машғуланд, ки беш аз 53% онҳо дорои дараҷа ва унвонҳои илмӣ мебошанд. барои дар сатҳи баланд гузаронидани машғулиятҳои назариявӣ ва амалӣ дар баробари олимони шинохтаи ҷумҳурӣ ва омӯзгорони ҷавон ба ҷараёни таълим роҳбарону мутахассисони сохторҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ низ ҷалб карда мешаванд. дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон тайёр кардани кадрҳои илмӣ тавассути аспирантура, докторантураи PhD, инчунин докторантураи муқаррарӣ дар шакли рӯзона ва ғоибона ба роҳ монда шуда, 2 шӯрои диссертатсионӣ оид ба ҳимояи рисолаҳои номзадиву докторӣ ва доктори PhD дар самти иқтисод дар назди комиссияи олии аттестатсионии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва назди вазорати илм ва таҳсилоти олии Федератсияи Россия фаъолият менамоянд. раёсати донишгоҳ барои тайёр кардани кадрҳои илмии омӯзгорӣ дар донишгоҳҳо ва марказҳои илмии хориҷи кишвар низ тадбирҳои мушаххас андешидааст. натиҷаи чунин тадбирҳост, ки шумораи зиёди омӯзгорони донишгоҳ рисолаҳои номзадӣ ва доктории худро бо муваффақият ҳимоя намуданд. донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон нахустин муассисаи таълимии ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, ки соли таҳсилии 2005-2006 бо татбиқи низоми кредитии таҳсилот оғоз намуда, раванди таълим бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. заминаи пурқуввати моддӣ, техникӣ ва сатҳу сифати нисбатан баланди таълим ба он мусоидат намуд, ки соли 2012 ихтисоси 250103 иқтисодиёти ҷаҳонӣ ва соли 2019 6 барнома аз аккредитатсияи байналмилалӣ гузаронида шавад ва донишгоҳ нахустин шуда дар ҷумҳурӣ соҳиби шаҳодатномаи аккредитатсияи барномавии байналмилалӣ гардад. барои фаъолияти пурсамар дар ҷодаи тайёр намудани мутахассисони рақобатпазир дар бозори меҳнат тадриҷан ворид гашта ба фазои ягонаи таҳсилоти ҷаҳон ва самгузорӣ дар амалӣ намудани ислоҳоти соҳаи таҳсилоти олӣ, донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон бо ҷоизаи сифати аврупоӣ ва муассисаи беҳтарини Аврупо сазовор дониста шудааст.
донишгоҳ аз рӯи 35 ихтисоси замонавии ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯй тибқи барномаи бакалавр, магистр, аспирантура, докторантура ва доктор PhD аз рӯи 4 ихтисос мутахассисон ва кормандони илмию омӯзгориро тайёр мекунад. дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати беҳтаршавии сифати таҳсилот ва таъмини шаффофият зимни гузаронидани санҷишу имтиҳонҳои фосилавӣ ва ҷамъбастӣ ба тариқи тестӣ ва аз технологияи муосири иттилоотӣ ба таври самарабахш истифода бурда мешавад. дар назди ҳар як факултет барои қабули имтиҳонҳо маркази тестӣ амал менамояд. донишгоҳ дорои заминаи моддии техникии муосир буда аз 7 бинои таълимии дорои 140 синфхонаи таълимӣ ва 4924 ҷойи нишаст дар як баст, 10 озмоишгоҳи таълимӣ, 15 кабинети методӣ, 15 синфхонаи компютерӣ бо 840 адад компютер ва 835 адад компютери ба шабакаи интернет пайваст иборат аст. инчунин донишгоҳ дорои китобхонаи замонавӣ буда дар он 2 толори хониш ва 2 толори китобҳои электронӣ бо 90 компютери ба шабакаи интернет пайваст барои устодон ва донишҷӯёни донишгоҳ хизмат мерасонад. хазинаи китобхонаи донишгоҳ 292816 нусха китобро дар бар мегирад ки аз ин ҳисоб китобҳои дарсӣ 250439 нусха, китобҳои илмӣ 30279 нусха ва китобҳои бадеӣ 12098 нусха мебошанд. миқдори умумии китобҳои электронӣ 39796 ададро ташкил медиҳанд. хобгоҳи донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон аз 3 бинои чорошёна иборат буда дар он 249 ҳуҷра мавҷуд аст ки айни ҳол дар он 388 нафар донишҷӯ ва 61 устоди ҷавон истиқомат мекунад. дар хобгоҳ барои истиқоматкунандагон ҳамаи шароит фароҳам оварда шудааст. аз ҷониби шӯрои донишҷӯёни хобгоҳ мунтазам вохӯриҳо, чорабиниҳои илмӣ, маърифатӣ, фарҳангӣ ва варзишӣ гузаронида мешавад. густариши робитаҳои байналмилалӣ самти афзалиятноки рушди стратегияи донишгоҳ ба ҳисоб меравад. дар солҳои охир донишгоҳ бо зиёда аз 70 муассисаи таҳсилоти олии касбии берун аз ҷумҳурӣ ҳамкорӣ менамояд. дар донишгоҳ низоми табодули академии донишҷӯён бо донишгоҳҳои хориҷи кишвар ба роҳ монда шудааст ки дар доираи он донишҷӯёни донишгоҳ имкон доранд то 1 сол дар хориҷи кишвар таҳсил намоянд. дар донишгоҳ мунтазам чорабиниҳо ва озмунҳои гуногуни фарҳангӣ, маърифатӣ гузаронида мешавад ки ба ташаккули маърифати ватанпарастӣ, худшиносӣ ва худогоҳии донишҷӯён таъсири мусбат мерасонад. бояд қайд кард ки дастаи ҳунарии донишҷӯёни донишгоҳ бо номи тоҷири аҷам ғолиби бисёркаратаи маҳфили зарифон дар байни муассисаҳои олии кишвар мебошад ва якчанд маротиба дар озмунҳои сатҳи байналмилалӣ низ иштирок намуда соҳиби ифтихорномаҳо гардиданд. маҷмӯаи варзишии донишгоҳ аз толори калони варзишӣ, 2 майдончаи варзишӣ барои бозиҳои футболи хурд, волейбол ва баскетбол, толорҳои махсус барои гузаронидани дарсҳо аз рӯи намуди шоҳмот, тенниси рӯи мизӣ иборат мебошад. бо шарофати соҳиби истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон, имконияти ташкил намудани литсей дар назди донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ба миён омад. барои мустаҳкам намудани пояи моддию техникии литсей, кабинетҳои математика ва англисӣ бо тахтаҳои электронии замонавӣ, синфхонаҳо барои синфҳои 1 то 11 бо проектор, экран ва компютер, пайваст бо шабакаи интернетӣ таҷҳизонида шуда, озмоишгоҳи биология ва кабинети математика бо лавозимоти таълимӣ таъмин карда шудааст. раёсат, ҳайати илмии омӯзгорӣ ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар фаъолияти ҳамарӯзаи хиш дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ,
пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сармашқи кори худ намуда аз он мефахранд ки дар мулоқоти худ бо донишҷӯёни боистеъдоди кишвар ки дар бинои донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон баргузор гардид пешвои миллат ба дастовардҳои донишгоҳ баҳои баланд дода роҳҳои боз ҳам самаранок намудани раванди таълим ва тайёр кардани кадрҳои дар бозори ватанӣ ва ҷаҳонӣ рақобатпазирро изҳор намуданд. донишгоҳи мо ояндаи дурахшони шумо.